Салом, бинандагони азиз, ва хуш омадед ба барномаи Ахбори Озодӣ, ки дар пахши мустақим тақдими шумо мешавад. Имрӯз 15 сентябр аст ва бо ҷамъи ҳамкоронам ин мавзӯъҳоро ба баррасӣ гирифтаем. Дар ҳамоиши наҷоти Арал дар Душанбе президенти Ӯзбекистон хост, барои санҷиши лоиҳаи сохтмони канали Қуштепа дар Афғонистон гурӯҳи корӣ таъсис дода шавад. Аз баҳси лафзӣ то мушту лагаткорӣ, занозании гурӯҳи муҳоҷирон аз Осиёи Марказӣ дар Красногорски вилояти Москав 16 нафарро ба шӯъбаи полис бурд. Сипас низои хунин дар марзи Тоҷикистону Қирғизистонро ба ёд хоҳем овард, ки як сол пеш боиси фавти даҳҳо шаҳрванди ҳарду ҷониб шуда буд. Сарсон шудем, омди инҷа зиндагӣ кунӣ ба танҳо метарсам. Президенти Ӯзбекистон дар ҳамоиши раҳбарони кишварҳои асосгузорони бунёди наҷоти Арал дар Душанбе пешниҳод кардааст, ки ба манзури сохтмони канали Қуштепа дар Афғонистон ин кишвар ба муколама бо давлатҳои Осиёи Марказӣ даъват шавад. Ба эътиқоди Шавкат Мирзиёев, сохтмони ин канал ва гирифтани то 30% оби рудхонаи Ому тавозуни истифода аз об дар минтақаро ба куллӣ тағйир медиҳад. Соҳибназарон мегӯянд, гирифтани оби рудхонаи Ому аз сӯи Афғонистон мавзӯи наҷоти баҳри Аралро ғайриимкон месозад. Ҷузъиёти мавзӯъ дар гузориши Нигораи Фазлиддин ва Искандари Фирӯз. Нишасти намояндагони Тоҷикистон ва чор кишвари дигари Осиёи Марказӣ дар Душанбе. Баҳси асосӣ бар сари обу камобист. Президенти Ӯзбекистон дар ҳамин ҷо гуфт, ки агар Афғонистон канали Қуштепаро дар дарёи Ому сохта ба кор дарорад, тавозуни истифодаи об дар минтақа дигар хоҳад шуд. Хуб медонед, ки ҷониби Афғонистон сохтмони ин каналро фаъолона идома медиҳад. Ба кор андохтани он метавонад истифодаи об ва тавозуни онро дар Осиёи Марказӣ мумкин аст комилан дигар кунад. Ба ин назарем, ки бояд гурӯҳи кории муштарак барои баррасии тамоми паҳлӯҳои тарҳи сохтмони канали Қуштепа ва таъсири он ба низоми обӣ дар ҳавзаи рудхонаи Ому бо истифода аз пажӯҳишгоҳҳои кишварҳои мо таъсис дода шавад. Вовлечение представителей Афганистана в региональный диалог инноваций и технологий. Раиси ҷумҳури Ӯзбекистон даъват кард, ки ҳокимони ҳозираи Афғонистон ба гуфтугӯҳо дар масъалаи оби минтақа ҷалб карда шаванд. Раҳбарони кишварҳои дигари Осиёи Марказӣ вокуниш накарданд. Мулло Абдулғанӣ Бародар, иҷрокунандаи вазифаи муовини нахуствазири ҳукумати Толибон, баҳори имсол гуфт, Афғонистон омода аст тарҳи сохтмони Қуштепаро дар асоси ҳамдигарфаҳмӣ бо Ӯзбекистон амалӣ кунад. Ба бовари мутахассисон, ин канал то 30% оби дарёи Омуро ба шимоли Афғонистон равона карда, дар айни замон Ӯзбекистон ва Туркманистонро ба камбуди об дучор хоҳад кард. Парвиз Муллоҷонов, сиёсатшиноси тоҷик, мегӯяд: мушкил дар сохтмони канали Қуштепа нест. Мушкил дар низоми қадимаи обёрӣ дар кишварҳои Осиёи Марказӣ аст. Бояд низоми обёрӣ комилан тағйир дода шуда, ҳамаи кишварҳо ба обёрии қатраӣ гузаранд. Бе ин кор ҳалли мушкилоти камбуди об дар Осиёи Марказӣ ва наҷоти баҳри Арал ғайриимкон аст. Кишварҳои Осиёи Марказӣ беш аз 30 сол қабл мувофиқатномаи Алматоро имзо карда, саҳми ҳар кишвари минтақаро дар тақсими об танзим карданд. Тибқи ин созиш, ҷониби Афғонистон ҳақ дорад аз дарёи Ому беш аз 1 миллиард мукааб об бигирад, вале бо сохтмони канали Қуштепа ин кишвар 20 миллиард мукааб оби Омуро хоҳад гирифт, чизе ки мушкили камобиро дар Осиёи Марказӣ бештару ҳассос хоҳад кард. Зимнан, дар Душанбе нишасти раҳбарони панҷ кишвари Осиёи Марказӣ, ки пайваста ба инҳисори қудрат, фасоди густарда ва нақзи ҳуқуқи одамону саркӯби мухолифон танқид мешаванд, ба поён расид. Мулоқоти панҷгона дар пасманзари рӯёрӯии ҳампаймонҳои аслии онҳо, Москав ва Пекин, бо ғарб сурат гирифт. Мавзӯъ ва ҳосили суҳбатҳои онҳоро Мумин Аҳмадӣ дар ин гузоришаш хулоса кардааст. Мушкили обу барқ, рушди иқтисоду савдо ва роҳҳои пешгирӣ аз хатарҳои амниятӣ аз суҳбатҳои аслии сарони панҷ кишвари Осиёи Марказӣ дар Душанбе буд. Рӯзҳои 14-15 сентябр раҳбарони аввали минтақа дар Душанбе гуфтугӯ доштанд. Эмомалӣ Раҳмон аз таҳдиди гурӯҳҳои террористӣ ба минтақа аз хоки Афғонистон гуфт. Раҳбарони Қирғизистон, Қазоқистон, Ӯзбекистон ва Туркманистон аз мушкилиҳои минтақа гуфтанд ва бо тарзи худ роҳҳои ҳал пешниҳод намуданд. Созмонҳои ҳуқуқи башар панҷ кишвари Осиёи Марказиро ба нақзи густардаи ҳуқуқи инсон айбдор мекунанд. Дар ин нишаст ҳеҷ ҳарфе аз риояи ҳуқуқи инсон садо надод. Бархе ин нишастро талоше барои ташкили як иттиҳоди минтақаӣ донистанд, вале бархе назари баръакс доранд. Ғайр аз ин, нишаст як бори дигар нишон дод, ки ҳоло гуфтан дар бораи ташаккулёбии як ниҳоди минтақавӣ барвақт аст, чунки ҳамаи роҳбарони кишварҳо дар гуфтору фаъолияташон хеле эҳтиёткорона рафтор мекунанд. Аммо аз тарафи дигар мо шоҳиди хеле аз ташаббусҳое шудем, ки дар сурати амалишавии онҳо шояд равандҳои ҳамоҳангсозии сиёсӣ дар минтақа дар ояндаи наздик вусъат ёбанд. Барои мисол, ташаббуси Тоҷикистон оиди таъсиси Маркази Шӯрои ҳамоҳангсозии миллӣ. Коршиносон мегӯянд, дар ин нишаст бештар раҳбарони Осиёи Марказӣ худро таблиғ мекарданд. Ва ба ҷуз ҳамин тарғиботи дохили кишвар аз ин нишастҳо ба миллатҳо, ба мардумҳои ин кишварҳо камтарин фоидае, камтарин фоидае намерасад. Тадбирҳои ободонӣ, ки имрӯз дар шаҳри Душанбе аз ҷониби масъулин. Бархе бар ин назаранд, ки кишварҳои Осиёи Марказӣ аз нигоҳи сиёсию иқтисодӣ вобастаи Чину Русияанд ва мустақилона тасмим гирифтани онҳо сахт аст. Густариши авторитаризм дар ин минтақа меафзояд ва тасмимгирҳое, ки дар Душанбе имрӯз мешавад, ин ҳам бармегардад ба Чин, ки охирин нуқтаро Чин чӣ мехоҳад тасмим бигирад. Нашри як изҳороту ду созишнома ва ду санади дигар ҳосили гуфтугӯи раҳбарони Осиёи Марказӣ будааст, вале маълум нест, дар мавзеъгирии онҳо дар масоили дохилӣ ва минтақавию байналмилалӣ то куҷо таъсир хоҳад дошт. Рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. Мансабдорони тоҷик мегӯянд, баъди ба қудрат расидани гурӯҳи Толибон дар Афғонистон қочоқи маводи мухаддир аз ин кишвар ба Тоҷикистон бештар шудааст. Ҳокимони нави Кобул баръакс иддао доранд, ки кишту тавлиди маводи мухаддирро дар 2 соли охир кам карданд. Қочоқбарон чӣ гуна кӯкнору ҳашишу ҳероинро аз Афғонистон ба Тоҷикистон мерасонанд ва нигаронии мақомот аз чист, дар гузориши Маҳмудҷон Раҳматзода мебинем. Дарёи Панҷ Тоҷикистонро аз Афғонистон ҷудо мекунад, аммо як роҳи қочоқи маводи мухаддир аз кишвари ҳамсоя мемонад, чизе ки таи моҳҳои ахир мояи нигаронии мансабдорони тоҷик шудааст. Дар муддати 6 моҳ дута хонушканӣ шудагия, яъне ки убури марз шудагиаст, ки як шаҳрванди Ҷумҳурии Афғонистон безарар гардонданд, 120 кило бигем ҳамун мавод қатӣ дар дуташ, якташ 90 кило, якташ 30 кило, дута бигем марзшиканӣ шудагия, 120 кило мавод шикадаги. Шаби 12 сентябр мавриди нави қочоқи маводи мухаддир аз Афғонистон ба Тоҷикистон сабт шудааст. Марзбонҳои тоҷик гуфтанд, қочоқбарон итоат накарданд ва даргирӣ сурат гирифт. Ба фарзияи расмӣ, ҳашишҳои овардаи қочоқбарон мусодира шуд, вале худашон ба самти Афғонистон гурехтанд. Тарафи Тоҷикистон мегӯяд, интиқоли маводи мухаддир аз Афғонистон баъди ба қудрат расидани гурӯҳи Толибон афзуд. Ин нукта дар нишасти раҳбарони кишварҳои Осиёи Марказӣ рӯзи 14 сентябр дар Душанбе ҳам садо дод. Увеличивается объемы контрабанды афганских наркотиков. Рақамҳо далели равшани ин гуфтаҳо мебошанд. Мақомоти босалоҳияти кишвари мо танҳо соли гузашта дар марз бо Афғонистон ҳудуди 5 тонна маводи мухаддирро мусодира намуданд. Ин нишондиҳанда нисбат ба соли 2021 22% зиёд аст. Это на 22% больше, чем в 2021 году. Намояндагони Толибон, ки беш аз 2 сол боз қудратро дар Афғонистон ба даст доранд, баръакс аз кам шудани кишт ва қочоқи маводи мухаддир суҳбат мекунанд, чизе ки ҷомеаи ҷаҳонӣ камтар бовар дорад. Тоҷикистон ба Афғонистон, ки бузургтарин тавлидкунандаи маводи мухаддир дар ҷаҳон аст, зиёда аз 1300 километр марз дорад ва тирандозӣ бо қочоқбарон дар сарҳад ҳар сол такрор мешавад. Дар гузашта дар чунин даргириҳо аз ду тараф чандин нафар кушта шудаанд. Маҳмудҷон Раҳматзода, Озодӣ, марзи Тоҷикистону Афғонистон. Рӯзи 14 сентябр, дуруст дар рӯзе ки сарони кишварҳои Осиёи Марказӣ дар Душанбе роҳҳои тавсияи ҳамкориҳоро баррасӣ намуданд, дар шаҳри Красногорски вилояти Москва муҳоҷирон аз се кишвари ҳамсоя Қирғизистон, Ӯзбекистон ва Тоҷикистон бо ҳам даст ба гиребон шуданд. Телеграм-канали Маш бо нашри видео аз маҳалли занозанӣ менависад, сабаби ҷангу даъвои муҳоҷирон баҳс дар бораи марзҳои печидаи се кишвар будааст. Дар ин ҷанҷол 22 нафар ширкат доштанд, ки аз миёни онҳо 13 зодаи Ӯзбекистон, 5 нафар аз Қирғизистон ва 4 каси дигар муҳоҷири тоҷик буданд. Занозанӣ дар яке аз истгоҳҳои мошинҳо ба амал омада, сокинони маҳаллӣ полисро даъват карданд. Нисбати ин ҳодиса парвандаи ҷиноятӣ боз шуда, 16 нафар аз ширкатдорони ҷанҷол боздошт гардиданд. Ин бори аввал нест, ки миёни зодагони Осиёи Марказӣ дар Русия занозанӣ рух медиҳад. Соли 2021 Вазорати корҳои дохилии ин кишвар эълон намуд, ки барои иштирок дар занозаниҳо муҳоҷирон аз қаламрави ин кишвар хориҷ карда мешаванд. Аз муноқишаи маргбор дар сарҳади Тоҷикистон ва Қирғизистон, ки аз ду тараф даҳҳо кушта ва садҳо захмӣ бар ҷой гузошт, як сол гузашт. Дар ин муддат дар зиндагии мардум ва таъини хатти марз чӣ тағйироте пеш омад, Радиои Озодӣ достони видеоӣ омода кардааст ва ҳоло порае аз онро Фарзон Муҳаммадӣ тақдими шумо мекунад. Сарҳади Тоҷикистону Қирғизистон як сол пеш дар ҳамин шабу рӯз ором набуд. Аз 14 то 17 сентябри соли 2022 тақрибан дар ҳама минтақаҳои сарҳадии ду кишвар муноқиша сар зад ва аз ду тараф садҳо кушта ва захмӣ бар ҷой гузошт. Бахши тоҷикии Радиои Озодӣ номи 84 кушташударо гирд овард. Олимҷон Аббосов, сокини деҳаи Сомониён дар шаҳри Исфара, яке аз онҳост. Танҳо мондам. Фарзандои ман бепадар шуда. Сарсон шудем. Омди инҷа зиндагӣ кунӣ ва танҳо метарсам. Бахши қирғизии Радиои Озодӣ бо такя ба иттилои мақомоти тандурустии Қирғизистон теъдоди кушташудаҳоро дар он кишвар 63 кас ва захмиёнро зиёда аз 200 нафар эълон кард. Теъдоде ҳам дар Тоҷикистон ва Қирғизистон бехонаву дар шудаанд. Ҳар ду тараф якдигарро дар ин кор гунаҳгор мекунанд. Тирборон кардан гуфтан, ду бачама гирезонам, занако монд. Занакоям гирифта буромсагинда, о анамун тепа ба зад. Дарама 19 тир задан. Мошин ба қариб ақаллан 8-10 та тир зад. 50 метр нарафта уже мошин кафед. Сигналаш буромад. Маним комбайнам буд. Хайми рӯзгор хона тамоми чизи чори зиндагӣ буд. Холодильника гирифтан, ду велосипед гирифта барафтагӣ, як телевизора гирифтагӣ. Хонаам инаш ду этажа буд, таганда сета, болонда дута. 5 дар хона буд. Инаш акун нав акун сохта будам. Инаш биём дар гирифтсоз, нимтиши ман худам куштам, об зада. Ҳоло сарҳади Тоҷикистон ва Қирғизистон ором аст, аммо баста аст ва имкони убуру мурур нест. Ҳайатҳои ду тараф моҳҳо боз гоҳ дар Душанбе ва гоҳ дар Бишкек ҷамъ омада таъини сарҳадро баҳс мекунанд. Аз тақрибан 1000 километр хати марз беш аз 300 километри он муайян нашудааст. Баҳс ҳам бар сари обу чарогоҳ ва заминҳоест, ки ду тараф худро соҳиби он мепиндоранд. Илоҳим Худованд дигар нахоҳад, ки ҳама вақт сулҳ бошад, ки дигар насӯзаду мо ҳамихел бехона сӯхта набошад, ки ҳамиҷона зиндагонӣ кунем. Сокинони деҳаҳои наздимарзӣ дар Тоҷикистон мегӯянд, то замони пурра таъину нишонагузорӣ шудани хати сарҳад оромиш надоранд. Метарсанд, ки ба мисли моҳи сентябри соли гузашта аз наздикон ва хонаву дари худ маҳрум нашаванд. Айни ҳамин умеду нигарониро дар он тарафи сарҳад ҳам доранд. Вале созиши расмии мақомоти Тоҷикистону Қирғизистон кай ва чӣ гуна ба даст хоҳад омад, ҳанӯз маълум нест. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ аз минтақаҳои наздимарзии Тоҷикистону Қирғизистон. Дӯстони меҳрубон, ба ҳамин зудиҳо ин гузориш дар шакли комил дар сомонаи Радиои Озодӣ ва саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҷой дода мешавад. Шуморо ба тамошои он даъват мекунем. Бинандагони азиз, нашри навбатии барномаи Ахбори Озодиро бо ҳамин матлаб хулоса мекунем. Миннатдорем аз якояки шумо, ки то ин дақиқа моро тамошо кардед. Хабарҳои аз ин бештарро чун ҳамеша шумо метавонед аз сомонаи Радиои Озодӣ ва саҳифаҳои мо дар Фейсбуку, Инстаграм, Тиктоку, Телеграм ва Ютубу Одноклассники пайдо кунед. Дар ду рӯзи оянда ба шумо азизон истироҳати хуб мехоҳем. Худо нигаҳдор ва худро эҳтиёт кунед.